Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай ин бего турнири ACA 131 баргузор мегардад ки дар он ду варзигари тоҷик АЗАМ ГАФОРОВ ва Муҳиддин Холов баромад хоҳанд кард ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Аллакай ин бего яъне бегоҳи 5 ноябр дар Москва дар майдони баскетхол турнири ACA 131 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Абдулазиз Абдулвахабов ва Довталаб Ҳақран Диаз хоҳад шуд. Ҳамчунин дар ин турнир ду варзигари тоҷик баромад хоҳанд кард. Варзигари тоҷик АЗАМ ГАФОРОВ бо рекорди 12-2 баъди мағлубият ба қафас бармегардад ва ӯ ташнаи ғалаба аст ва дар ин турнир рақиби ӯ варзигари бразилӣ АЛАН ГОМЕС бо рекорди 13-3 хоҳад шуд. Хотиррасон мекунем ки охирон рақиби АЗАМ низ аз Бразилия буд ва агар ки АЗАМ ГАФОРОВ Гомесро шикаст диҳад, пас ҳам ғалаба ба даст меорад ва ҳам қаздияшро мегирад, гӯем хато намекунем. ин муҳориба байни зарбазан ва ҷитсер хоҳад шуд. ҳамчунин варзигари дигари тоҷик Муҳиддин Холов бо рекорди 8-2 дар қафас бо варзигари рус Никита Чистиков бо рекорди 11-7 хоҳад хӯрд. Турнир аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. Турнирро муҳорибаи Муҳиддин Холов ва Никита Чистиков мекушояд ва ин маънои онро дорад ки муҳорибаи Муҳиддин аз соати 17:00 ба вақти Москва оғоз мегардад. муҳорибаи АЗАМ боша ҳафтум муҳорибаи турнир мешавад. чӣ хеле ки гуфтем дӯстон, турнир аз соати 17 ба вақти Москва ва аз соати 19 ба вақти душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими турнирро расман дар сайфаи ACA тамошо карда метонед, аммо ройгон нест. расман тамошо кардани як турнири ACA 199 рубле меистад. тамошо кардани турнирҳои ACA тӯли як моҳ 249 рубле ва тамошо кардани ҳамаи турнирҳои ACA тӯли як сол 2199 рубле. барои харидорӣ кардан дар Google ё Яндекс ба сайфаи ACA медароем ва харидорӣ мекунем. муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад, аммо то он вақт муҳорибаи АЗАМ ва Муҳиддин ба анҷом мерасад. ҳамчунин дӯстон, мо кӯшиш мекунем ки пахши мустақим бепули ин турнирро пайдо карда дар телеграм канали худ пешкаш шумо кунем. не ки дӯстон пешакӣ огоҳ мекунем ки ваъда намедиҳем. ҳамин ки пайдо карда тонем, пас бо дилу ҷон пешкаш шумо мекунем. аз шахсоне ки сахт тамошо кардан мехоҳанд, пас шумо метавонед сайфаи расмии ACA даромада як турнирро харидорӣ карда тамошо кунед. мо ба ҳар дуи варзигаромон муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. то боздии дӯстон, хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришмуи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.